Дӯстони азиз, ин аҷада углдан барои гул, барои ҳамин угло бисёр савол метиҳем. Нигоҳ кунем, ки мо ҳаминҷа ина ҳамин ҳамун скотч задагием, шпатель, скотч, метр уровни ина углда кардестем. Хоб, ана даи углш ина аҷада уже рангша задестем. Ҳамин ранги шоколадный, иҷа тараёзи тиён метавад, так шоколадный, ами цвети ами коричневый. Хоб, хулоси гап ки ина нигоҳ кунем, угле ки ҳар чори углда анам хеле мешавад. Нигоҳ кунем, ина иҷада ака скотчош задагия, иҷадаам задагия, иҷада ранга уже задеса, иҷадам ранга задеса. Барои анамира размероша гуфтан, ина нигоҳ кунем, ҳозир размерои амиёра мефаҳмонамтон, ки чанд ба чанд партофтагием. Вақти тамом мекунем, хай, то охири наворро тамошо кунем. Хулоси гап ки навор чиста ба хотири подписчикова, ба хотири худи шумо, дӯстони азиз. Нигоҳ кунем, внимательно тамошо кунем, ки бифаҳмем, ки мо ҳамиҷа ҳамира размери чанд чӣ хеле кардагем. Бахтона ягон чӣ бигирем, боқӣ дастгирия фаромӯш накунем. Ана сумкаи нишон додам, дӯстони азиз, ҳозир размерошо мегӯм. Хулоси гап ки шумо внимательно тамошо кунед, кадоми ҳамхеле кардания размерора мегӯм, бас скотчора мекунам, бифаҳмед. Айна имрӯз биё намиҷара нишон доде, ки ман размерора бугум, хеле тои дарёи тоғада мақсад. Нигоҳ кунед, ҳамаи ҳамин 12 сантиметри пафтагия чистовояш, ина ҳамин 12 ҳай, тозаш 12, скотчи 1 сантиметра ҳай, скотчи 1 сантиметраи зардай. Ина ҷа 15 ҳай, байн 3 сантиметра, иҷаш 15 ҳай, иҷаш 30, ай угл ба иҷара 30 ай, иҷа ба иҷара 30 ай. Хулоси гап, 12 ба 15, 3 ба 15, 15 ба 12, иҷаш 30 ба 15 мешавад. Он хотир ина размеро ҳозир як слои загем, якум слои ира мезанем, дуюм слоиша мезанем, боз скотчро меканем, нишонтон метаҳем. Ина 30, итариш 15, ина 15 ба 12, и 15 ба 12, и 3 ба 12, и 12 ба 15. И размероша баландӣ 2,65 общий. Ҳама вақт айболо тӯғри мекунем, хафаки майдак мезанем, 7 сантиметр мепартоем, баъд расчёт мегирем, меем ки хафака зем, охирондагӣ чи наяк най поинда най қадар мондагия. Мақсади важно нест, қолин курпачам урпачам я худаш туғри мешавад, е плинтуса ки бизанам, қоида мешавад худаш. Ба он хотир давомша тамошо кунед. Слой тамом шудагия, дуюм слой рафтеста. Хулоси гап ки ду слой зада мешавад. Якум слой тамом шудагия, на дуюм слой рафтест. Так, ина дуглам якум ҳамаш, хулоси гап ки як слои задагием, дуюм слой рафта, дуюм слоя буд кунад, скотчора мегирем. Ду слой задем, кам регистодем, ки ош мепара. Баъд оз ман ҳуй мекунам, баъд скотчора меканам, баъд нишонтон медиҳем ай пештарда ва чӣ хеле бомаша. Бози аввал айдио бубинед. Ҳамаш ба скотчи 1 сантиметр. То қадараша бигирем. Ҳозир нест. Оля, он ду беста баъд пеш миёд. Ҳам хеле мешавад, ягон ҷоя ки мегзаронад, ба сари шпатель мегириш, дар болои шпаклёвка задагӣ. Ина пеш нишон медиҳад, ма бо нишон медиҳам, ки чӣ гузашта. Инам хеле ҷое ки яке мегзарона, ина ин қадар корш мекунем, тамом. Ин болои шпаклёвка дар ҳам хел мақсад ки баъд тозаш мекунем, мешавад чотки. Пол қоқ шавад, тамом, багет магет ҳамаро ки задем, баъд бо тамом навозам мечаспонемш, тамошо шуд. Нами угли охиронаш мондагиай. Ина ида углиш. Тарай се ранг метавад. Ина қоқ шава, бо қоқша нишонтон метавем чӣ хелияй. Ана иҷода ака ина кандайст. Хоб. Рисунка задем, мисол кирпич сроқ кардем, ина кирпич. Угли дуруни хона. Хай хулоси гап қоқ шава, бо нишонтон метавем ки чӣ тавр. Дӯстони азиз, полни тамом кардем 100%, фақат краскаи пол плинтус мондагиай. Ана и плинтус намеяд, фақат краскаи пол меяд тамом. Ами стойкое ки шумо дидистен, лаки маслени задагиай ки ами лаки маслени мақсад ки на банкаи лаки маслениш. Так ба он хотир оз тарай, оз шавай ки на приза нигоҳ кунем. Мо ки рафтестем, ба он хотир видеош кардестем. Ина ози парашане нигоҳ кунем. Исве ана хулоси гап ки ина нигоҳ кунем да. Короче, ина ҳам стойкое ки барои угл кардагӣ будем. Ана ҳамаи стойко. Қоқ шава, баъдан мақсад ки бо камтарак тёмнигиш мақсад ки сис мешавад, ранг не гил мешавад, коричневый цвет мешавад. И буд ҳамин стойкае ки дар угло айсни дурун мешавад, и ана ҳамон буд.